шумораи хурди аҳолии Тоҷикистон аз норасоии шадиди нерӯи барқ дар давраи зимистон азият мекашанд. Норасоии нерӯи барқ ва дастрасии он хусусан дар хоҷагиҳои камбизоати деҳот эҳсос карда мешавад, ки ҳиссаи калони хароҷоти истеъмолиро барои нерӯи барқ масраф мекунанд. муаммои мазкур пайгирии андозагирии гендерӣ муҳим дорад, зеро вазифаи асосии тайёр кардани таом, нигоҳ доштани гармӣ ва ташкили шароити бароҳат дар манзил чун анъана ба зиммаи зан вогузошта шудааст. Дар видеои мазкур мо дар бораи мисолҳо, татбиқи манбаъҳои алтернативии энергия ва самараноки истифодаи онҳо аз ҷониби занон дар деҳот ҳикоя мекунем. ин мисолҳо нишон медиҳанд, ки занон чӣ гуна дар идоракунии захираҳои энергетикӣ дар маҳаллаҳо ҷалб шуда метавонанд. Маркази занҳои мо ба дастгирии бизнеси занҳо масъул аст. Мо семинарҳо оид ба нақшагирии бизнес, маркетинг ва устувории хоҷагии деҳа мегузаронем. Мо як кумитаи энергетикӣ пешбурди манбаъҳои барқароршавандаи энергия барои рушди тиҷорати занон, коркарди маҳсулоти шир, кишоварзӣ, пухтупаз ва ниёзҳои санитарӣ таъсис додаем, ки шумораи зиёди занон барои бизнес ва оилаи худ таҷриба ва фоидаи калон мегиранд. ошхонаи автовӣ ки шакли парабалӣ дорад, дар деҳот хеле қулай аст. ин асбоб назаргиреби нури афтобӣ буда обро хеле зуд гарм мекунад ва вақте ки ҳезум нест, дар ин хӯрок пухта мешавад. қулай аст хӯрок пухта. ва баъд то оне ки мо ин асбобро надоштем, ошхонаи автобиро надоштем, хӯрокпазӣ барои коргарон дар замин хеле гарон буд, мушкилӣ мекашидем. баъде ки мо инро овардем, хӯрокпазӣ коргарони мо дар ҳамин истифода мекунем, дар ҳамин асбоб мепазем, дар ошхонаи автобиро истифода мебарем. дар ин ба ғайр аз хӯрок пухтан, вақте ки афтоб ҳаст, об гарм мекунем, мисол хӯрок мепазем, нон ҳам пухтан мумкин аст. одатан дар деҳа барои тайёр кардани хӯрок одамон оташдонҳои на он қадар хуби камасрафро истифода мебаранд ва барои истифодаи ин оташдонҳо хеле бисёр ҳезум сарф мешавад. дар як моҳ барои ҳезум аз 50 то 100 сомон маблағ хараҷот мешавад. дар ҳолати набудани маблағ барои ҳезум ба даст овардан буттаҳо ва дарахтон бурида мешавад ва ин ба муҳити атроф зарар мерасонад. мо айни ҳол дигар оташдонҳои камасрафро истифода мебарем. онҳо манфиати зиёд доранд. то 30% паст кардани истеъмоли ҳезум ва коҳиш додани буриши буттаҳо мебошад. камшавии гази карбонро то 1 дараҷа кам мекунем. камшавии дуд, беҳтаршавии гигиенаи ошхона, сарфи сӯишворӣ ва энергияи кам мешавад. цехи дузадагӣ мо на анқадар калон аст. дар цехи мо 15 духтар кор мекунад ва мехонад. мо энергияи офтобиро барои рӯшноӣ ва барои як мошинаи дузандагӣ истифода мебарем. ин ташхисотҳои офтобӣ хеле кори моҳона осон мекунад. дар вақте ки барқ нест, мо метавонем энергияи офтобӣ истифода барем. инчунин мо вентилятор ва чароғи офтобиро истифода барем. ин ташхисотҳо зиндагии моро хеле осон мекунад.
برای سوزشواری زمستانه تپک استفاده میبریم. تپک کمتر کمیاب است. از بس که او را همچون پارو برای زمینهای خود استفاده میبریم، انگشت را هم استفاده میبریم، لیکن او خیلی گران میباشد. در عین زمان پرتوهای کشاورزی که میتوانند برای سوزشواری استفاده شوند، ما اون را گرفته در خانه جمع کرده برای سوزشواری استفاده میبریم. راهی بیرون از وضعیت این استحصال بریکت ها می باشد که آن از پارو 3%، خاک انگشت 3% و پرتوهای استحصالات کشاورزی و از ارمیده 30% را تشکیل می دهند. تیار می نماییم. گرم میکردیم، سویت نباشه هیزم کرده بود. باز من همین چیزا ماندن که باشه آب گرم هست، همین اکتبر گرم شده است، کودکای آب بازی کرد شدیم، جمع شو کرد شدیم، دیگه طباق میشویم که ضرور باشه آب گرم هسته. حالا چیز باشه گرم باشه همین دستانه میسوزانه، خنک باشه هم گرمه که میسته. های آفتابی، شمال‌دهنده های آفتابی و چراغک های آفتابی، آشپزخانه های آفتابی شرایط را برای صاحبکاری خود بهتر نموده و کار زنان را در دهات خیلی آسان می‌کند.